алейкум дӯстон азиз, ирӯз санам боша 17 феврал. Ирӯз дар бораи Samsung Redmi ҳамаша подробно мефаҳмонам. Ин магазин Realphone ҳам хеле торговый центр зиёни медроин. Якм айҷа авиакасса сар меша. Real авиа метавонем ки дар рӯи экрандagi номрора занг бизанем, билетотона через онлайн мегирем. Короче, агар омада бутонен, адрес мебоша шаҳри Москва, метро Бутурская ва торговый центри зелёни лучший вариант. Ами дар рӯи экрандagi номрора занг бизанед, шумо подробно мефаҳмонам. Ва ҳоб телеграм силкаша дар описание мондагӣ, метавонед ки ай описание телеграм канали Real Avia бигзаред. Ҳар рӯз чанд сuma, чихлия, гҷоя, ҳамаша подробно дар телеграм каналиш фаҳмондагӣ. Ва иҷада мерем телефони Samsung Galaxy A55, A35, A16, ҳама Samsung почти арзон шудагӣ ба нархи 33,000 рубл, 12,258 A55 метавонӣ ай магазин Realphone харид кунӣ. Ва телефони Samsung Galaxy A35 ҳам аст 8,258 A35 боша. Чиқек мебинед 26,990 рубл. Телефони Samsung Galaxy A16 19,000 рубл, 8,258 128 боша 15,000 ронна. Ва телефоное ки недавно нав буромадаги телефони Redmi Note 14 Pro Plus, яъне последний модели Redmi Note 14 Pro ва телефони Redmi Note 14 Pro Plus. Ай телефону аснои камера боша 200 мегапиксел камера, 5000 мАh батарея, экранш боша 120 Гц AMOLED кор мекунад, селфи камераш 32 мегапиксел. Отчетка палец, чиқек мебинед дар рӯи экран, чилик тамомони всё. Отчетка палец дар рӯи экран. Дар комплекти все ҳама чизе просто мегирен, истифода мебарен. Дизайнаш чиқек мебинед, ранги Xiaomi 14 Pro ва 14T бировардагӣ, 200 мегапиксел аснои камераш, 5110 мАh батарейка. Дар комплекти чиқек гуфтам, ҳама чизе просто мегирен, истифода мебарен. Ва телефони ҳамтари хоб игравои арзон фора телефони Redmi Note 14. Redmi Note 14 این تلفن 8,258 ران 19,990 رول در مغازین Realphone. 108 مگاپیکسل کامera, отчетка палец در روی اکرانه. در کامپلکتش все همه چی هست. این هم просто میگیرین, استفاده میبرین. ای مغازین Realphone خریداری کردی, یک سال گارانتی میتیم تلفن دو و дополнительно просто подаркай powerbank 10,000 мАh یا نباشه یا ماشینکه ریشگیری و یا معقول نباشه یا تا безпроводной наушник просто شما دا подарка میشه. و تلفن ایجاده ارزان تلفن буҷетни ҳаста. телефони Redmi A3 ҳаста ба нархи 7990 рубл, ба нархи памятиш 128 ва телефони мақсад Samsung-ора мепурсен, бисёр мардум ами Samsung мегирада, мега ки GPS шуро кор мекуне, барои навигатор ва долго кор мекуне. Samsung рост мега, Samsung-мо тавсия метам. Ва телефони Samsung ва арзон бақувват ами телефона шумо да ман тавсия метам. телефони Samsung Galaxy A06 64 памят дорад, ба нархи 10,500 рубл. Коркиниша чиқек бибинед, экранш боша 90 Гц кор мекуна. Экранш 90 Гц кор мекуна, селфи камераш 8 мегапиксел, аснои камераш 50 мегапиксел. Дар комплект толка кабел меша. Агар рӯзи ҷума ҳаридорӣ кардӣ, стекло чухолиш бесплатно мезанем, метием ай магазини фақат Realphone ира ҳаридорӣ карда метавонӣ. Ва дар инҷа ҳаста соатҳои хеле грандиозни задагием. Фора заказ мекунен, ята телефон заказ мекунем, папутирам заказ мекунем, мебара курьерам уҷа. То доставкатона, то фора Тоҷикистон мебара, фора через почтам роӣ карда метавонем. Так что успех кунен, заказ кунен. Рақамҳои болои экрандаги номрора просто занг бизанед, шумо да операторо оперативни ҷавоб метиҳад. Доставка чӣ хеле? Доставка через почта роӣ мекунем, то метротона доставка мекунем ва Тоҷикистонам роӣ мекунем. Ва нархиш чанд? То метротона 300 рубл доставка, то метротона электричкане, то метротона 300 рубл доставка ва через почтам роӣ мекунем, ҷоида бошен, ваям 300 рубл. Тоҷикистон боша а як рӯз то 3 рӯза мегирам, получатш мекунан. Нархи Тоҷикистон боша ҳозирашта 700 рубл. А як рӯз то 3 рӯза Тоҷикистон меша, мегирам, получатш мекунан. Ва дар инҷа дига моделҳо ҳаста, лучший вариант ами адрес биёен, иҷа телефон вибр бисёр ай, коми шумо да маъқул мешавад, просто мегирен, истифода мебаред. Ва планшетҳои детски ҳам овардагем барои кӯдако, барои ҷияно. И планшетҳо қати чӣ кор карда мешавад? Мақсад и планшетҳо ҳозир игравои нест. И планшетҳо просто барои детски кӯдакон нархиш боша ай 7500, ай 8000 сар мешавад. Дар комплект ҳама чи ҳаста. Ё дам як сол гарантия метем, ё игра бозӣ карда намешавад. Просто YouTube, Instagram, TikTok ами тари букови мақсад истифода бари 100%. Ва ятаи дига телефон овардагем, ами телефона ҳозир аксияда мондагем. Телефони хоб Tecno Power Neo 6, ами телефонама курьерро да тавсия метам. Ну не только курьер, мақсад либоин ам истифода бурда метавонед телефона. Экрани и боша як 90 Гц кор мекуна. И 7000 мАh батарейка дора. Бовар мекунед 7000 мАh якним рӯз, дар рӯз зарядиш мебара.
8 ба 128 дега 8 ба 256 дега мешавад. 108 мегапиксел основной камераш, 7000 мАч батарейка, экраниш 90 Гц кор мекунад. Дар комплект все ҳама чи аста. Просто соҳиб надора, метавонӣ ки ту соҳиби шавӣ. Ва аста иҷара бисёр мардум, бисёр ҳамин бародаромон телефонҳои интери экрани аввалинои гаштагӣ мепарсанд. Ина телефони Infinix Note 40 Pro-ро ман тавсия метавонам. Ин телефон игровой процессор дорад. Экраниш 120 Гц AMOLED кор мекунад. Ина дизайнаш ҳам ба шумо нишон метавонам. Ози чихол задагида. Дизайнаш чихе ки мебинед. Сета камера як тест. 108 мегапиксел основной камераш. И боша бесправной 22 ватта. 20 раз зарядка қабул мекунад. 12 ба 256 дега нархаш 24000 рубла. Infinix Note 40 Pro. Лучший вариант. Ами описанида Telegram каналра мондагием. Тамоми ҳамин чизе дидеси ҳамҷа телефонҳо ҳама намуди телефонро просто дар Telegram канал ҳамаша подробни нархош хати памяти хати ҳамаша фаҳмондагӣ. Лучший вариант Telegram канал бигзарен, нархнамоиш ҳамаш подробни фаҳмондагӣ. Так что успех кунед, заказ кунед. Магазини мо аз соати 9 саҳар то 10 бегара кор мекунад. Иҷада ва телефонҳои арзон ба iPhone монанд, ба iPhone 16 Pro Max монанд, ин телефонҳои M-Corsa 15 Pro Max Plus овардагием. Ин телефонҳои буҷетне, просто WhatsApp, YouTube истифода бурдана, ё играбозӣ кардан намешава, ё навигатордан намешава. Ин телефонҳо просто обычни истифода бурдан мешава. Экран ё боша 90 Гц кор мекунад. Ина дранч ҳамон ба шумо нишон метавонам. Ранги iPhone 15 Pro Max, 16 Pro, короче iPhone да монанд айда. Ина дизайнаш ҳам iPhone да монанд. Да комплект ҳама чи аста ира просто мегири истифода мебари. Нархи боша 64 тагаш дар магазини Realphone дар момент 7490 рубла. Так что успех кунед, заказ кунед, дар рӯи экрандаги номрора занг бизанед, операторҳои шумо да оперативни ҷавоб хоҳанд дод.